гармхона замонавии деҳқонон пуркору таҷрибадор ва тухми хушсифат интихоб гардад, ҳатман дастранҷи барзгарон ҳам нашу намои хуб меёбад. Аз ин ҷост ки гармхонаҳои хоҷагии деҳқонии Ёрмаҳмад пайваста аз ниҳол пур аст. ҳар як вазифа дар ин хоҷагӣ аллакай тақсимот шудааст. аз ин рӯ саҳмдорон ҳама дар кори худ мутахассис гашта субҳ то шом пай вазифаи ба душ доштаашон мегарданд. чуноне ки мебинем яке тавассути технологияи муосири дар гармхона насб гашта кӯчатҳоро об медиҳаду дигаре барои ба заминҳои хоҷагӣ гузарондани ниҳолон қутиҳоро ба кӯчатҳои нашу намои хуб дошта омода мекунад. дар ҳавои кушод ва гармхонаҳои дигар бошад, идеяи аз саҳмдорони хоҷагӣ пайи шинонидану ба заминҳо гузарондани ниҳолони қулфинай мегарданд. метавон гуфт ки бо ҳамин шакл хоҷагии Ёрмаҳмад дар ноҳияи Кушониён тамоми мавсим барои хоҷагии худ ва дигар мизоҷон ниҳолони қулфинай помидору бодирингро парвариш кардаю пешниҳод месозад. гармхонаи мо махсусан барои тайёр кардани кӯчат астак. хеле вақт аст ки ба тайёр кардани кӯчатҳои ҳар гуна зироатҳо машғул ҳастем. айни ҳол кӯчати тути заминӣ тайёр аст ки мо як қисмиша барои хоҷагии худмон заминҳои худмон мо тайёр карда бурда шинондем. зиёдтии онро мо ба муштариё ё ки ба дигар хоҷагидороне ки ба мо фармоиш метан ё ки кадомеш ки медона ки мо ҳамин чиза парвариш мекунем омада бурда дар хоҷагиҳои худшон шинондесанд. бояд гуфт ки хоҷагии мазкур дар ихтиёри худ 4 гектар замин дошта дар 40 сотиқи он чунин гармхонаи замонавӣ бунёд кардааст. бо бунёд намудани ин гармхона сафи саҳмдорон ба 18 нафар расид. дар мавсими ҷонварии ҳосил кормандони кирояро ҳам ба кор ҷалб менамоянд. дастгоҳи мазкурро ҳам хоҷагидор баҳри сабукии кори деҳқонон вориду насб кардааст. дақиқан як дастгоҳ кори чанд нафарро анҷом дода яку якбора 2-3 вазифаро иҷро мекунад. дар қутиҳои махсус донро киш кардаю об ва хокаи бо порую нуриҳои минералӣ омехташударо рӯяш мепошад. ба гуфтаи хоҷагидор, ҳарчанд то ин вақт онҳо кӯчатҳои навҳои минтақабоб гаштаю ҳосилхезро омода карда ба дигар деҳқонону кишоварзон дастрас менамуданд, аммо аз ин баъд ният доранд парвариши ниҳолони гулҳои мавсимиро ҳам ба роҳ монанд, зеро талабот ба кӯчатҳои гулҳои мавсимӣ хело зиёд аст.